тарзи пухтани бомия. албатта бомияро бо тарзҳои гуногун мепазанд. ман яке аз онҳоро пешниҳод мекунам. ба дег 4 қошуқ равғани растанӣ, 50 грамм равғани маска меандозем. 2 дона пиёз, 2-3 дандона сирпиёзро то тилоранг шуданашон бирён мекунем. баъдан ба он 2 қошуқ орд илова карда 2-3 дақиқа таф медиҳем ва 1 қошуқ руби румӣ ва 4 дона помидорро аз ранда мегузаронем. онҳоро 2-3 дақиқа таф медиҳем. бомияҳоро тоза шуста сарашонро мегирем ва ба дег илова карда ором мекобем. 1 дона қаламфури булғорӣ, намаку адвияҳо вобаста ба хоҳиши худатон, ҳамаро хуб омехта карда об илова мекунем ба миқдоре ки рӯи бомияҳоро пӯшонад. баъдан дар ҳарорати паст мегузорем 40 дақиқа биҷӯшад.